салом тамошобинони азиз, имрӯз ҳаво бениҳоят гарм аст, офтоби сӯзон, аммо шамолаки фораме барои ман мевазад ки ин ҳам шамоли дарёи вахш мебошад. ман фикр мекунам ки бисёр нафарон пай бурданд ки мо имрӯз дар куҷо қарор дорем. Мо қарор дорем дар маркази вилояти Хатлон, шаҳри Бохтар, ва ин аст барномаи Зебосанам 2019. мардуми Хатлон зиндагии зебо доранд, қалби зебо доранд, хонаводаи зебо доранд ва зебосанамҳо доранд. вақте ки дар бораи зебосанамҳо ҳарф мезанем, ба ёдам теппаи биби хонум меояд ки онро мардон ба хотири зебоӣ, ба хотири ҳифзи зан сохтаанд. ҳатто як чуқурии махсус карданд ки аз ду тарафаш оби дарьё гузарад ва ягон нохалаф натавонад ки ба он теппа, яъне теппаи биби хонум роҳ ёбад. ин ҳама ба хотири занҳо аст. ва имрӯз низ мо дар шаҳри Бохтар бо ягона мақсад омадем ки пеш аз ҳама эҳтироми зан, зебоии занро пост дорем ва бешубҳа зебосанамҳоро дар вилояти Хатлон пайдо намоем. нашри сеюм давраи интихоботӣ, барномаи Зебосанам 2019 аз шаҳри Бохтар, вилояти Хатлон оғоз мекунем. вилояти Хатлон бо чандин рамзҳои хеш на танҳо дар ҷумҳурӣ, балки аз ҷумҳурӣ берун маъруфу машҳур аст. яке аз рамзҳояш гулдӯзӣ, фалаксароӣ, паҳлавонпарварӣ ва муҳимтар аз ҳама зебопарастӣ, дастархондорӣ. ва бубинед ки гулдухтарони хатлонӣ чӣ қадар зебоянд, яке аз дигаре зеботар ва дигаре аз дигаре. ва беҳуда нагуфтаанд ки гавҳар дар қаъри дарьё ҳам медурахшад ва воқеан ҳам духтарони хатлонӣ ба мисли гавҳаранд. Зебосанам 2019 аз вилояти Хатлон, шаҳри Бохтар. Бохтар аз ҳама беҳтар. салом тамошобинони азиз, мо имрӯз қарор дорем дар шаҳри Бохтар, вилояти Хатлон, ва ин аст шоу озмуни телевизионии Зебосанам 2019. мо ровиён Шабнам Абдуллозода ва Мубориз Усмонов. ҳар яке шуморо бори дигар хайрамақдам мегӯем. ба ин озмун қайд кардан ба маврид аст ки марҳилаи якуми озмуни телевизионии Зебосанам 2019 аллакай дар шаҳри Хуҷанд, вилояти Суғ баргузор гашт. ва вақте ки мо баъд аз Хуҷанд, аслан вақте ки дар Хуҷанд агар ду рӯз зиёд истӣ медонӣ ки ба онҷо одат мекунӣ. тез сихкабоб буд, оши палав буд. ман гуфтам ба Бохтар мебиёем, ягон чиз моро ба ҳайрат намебиёяд ки вақте ки нигоҳ кун ба Бохтар омадем, дарёи вахш, моҳи бирён. ман акнун мехоҳам ки дар Бохтар зиндагӣ кунам. мин баъд фурсати он расидааст ки мо нашри сеюмро аз вилояти Хатлон, шаҳри Бохтар, давраи интихобиро кушода гуфта эълон намоем. чун мубориз гуфт ки дарёи вахш моҳиҳои бомаза дорад ва имрӯз дар барномаи мо моҳиҳои тиллоӣ омаданд ва онҳоро намехӯрӣ, балки фақат тамошо мекунӣ. хуб мубориз, барои шумо барори кор, ман меравам. моҳихӯрӣ шумо равед бо моҳихӯрӣ. вақте ки моҳиҳои тиллоӣ дар инҷо мебароянд, ман аъзои ҳакамон, як 300 нафари дигар ки дар толор нишастанд, хоҳишҳои худро мегӯянд. шояд ки хоҳишҳои мо имрӯз иҷро шавад. раҳмат, сипос. доварони имрӯзаи мо воқеан ҳам нафарони шинохта, нафарони машҳур ҳастанд. мехоҳам ки онҳоро барои шумо муаррифӣ кунам. довари мо аз вилояти Хатлон, шаҳри Бохтар, Офоқ Қодириён, шоираи машҳури тоҷик. кафко биёед шумо. ҳамзамон дӯсти аз ҳама наздики ман, бисёр нафари хоксор, бисёр нафари зебо, нафаре ки воқеан ҳам машҳур аст, ҳамагон дӯст мегӯранд, ҳамагон эҳтиром мекунанд. моҳпайкар ёрова. ва як нуқтаи дигарро бояд иброз кунам ки он суханҳое ки ман худи ҳозир гуфтам, онро худи моҳпайкар барои ман нависта доданд ки ман эълон кунам. гуфтагиатонро кардам, тамом. нафари навбатӣ, ин нафар агар дар мо намедонам телевизион чандтое ки бошад, агар инашро, ваяшро, дигарашро вақте ки ин ён телевизионро тамошо мекунед, фақат як чеҳра аст дар он ҷо, як нафар аст
ва ман баъзан вақт фикр мекунам ки умуман номҳои телевизионҳоро иваз кунам мешавад. Аловиддин TV1, Аловиддин TV2, Аловиддин TV3. ҳунарманди мардуми Тоҷикистон Аловиддин Абдуллоев, кафка биёед шумо. ва нафари сеюм бисёр нафари нозук, ман аллакай шуморо омода карда иштам, бисёр маҳин сухан мекунанд. чунон маҳин сухан мекунанд ки иштирокчиҳои мо бисёр вақт фикр мекунанд ки худи ҳозир ҳам мешавад, яъне ки розигии худро метиҳанд ин аъзои якамони мо, вале билохира намешавад, баъдан гирякунӣ сар мешавад. истиқбол мегирем намояндаи ширкати ватании Тоҷик Кристалл Руқияи Бой Муҳаммад. Кафка биёед шумо. имрӯз иштирокчиён аз шаҳри Хуҷанд дида бениҳоят зиёд ҳастанд ва қайд кардам ба маврид аст ки ҳар як нафар, ҳар як иштирокчии мо ҳама ба фикр мекунам, ман агар ин саволро бидиҳам ки барои чи онҳо ба инҷо омаданд, ҳама мегӯянд ки мақсади асосии онҳо ғолибият аст. ман бошад мегӯям ки мақсади асосии ғолибият аст ва ба даст овардани мукофоти асосӣ ки 50,000 сомонӣ мебошад. пеш аз оне ки иштирокчиро даъват кунем, ман худи ҳозир мехоҳам ки сухани ифтитоҳии имрӯза барномаро ба ҳунарманди мардуми Тоҷикистон Аловиддин Абдуллоев диҳем. Марамат. бисёр як имтиҳони хеле хуб аст барои мо интихоб кардани зебо санамҳо. акун дар байни аъзои ҳакамон ягона мард ки ман ҳастам, ман фикр мекунам ҳама зебоанд, яъне ки занҳо ҳамашон зебоанд ва барои муҳаббату барои меҳрубонӣ офарида шуданд. лекин озмун аст, шартҳои худашро дорад. мо на танҳо ба ҳусни онҳо аҳамият метиҳем, ба истеъдоду ҳунарашон ҳам. ва ман кӯшиш мекунам ки дар баробари аъзоёни ҳакамон, яъне ҳамкасбони худам каме сахтгира ҳам бошам. лекин пешакӣ мегӯям ки дили ман бисёр нарм аст. беҳтарин. Аловиддин, як ибораи дигар мондааст ки шумо бояд ҳатман онро гӯед. ин ибора оғоз мекунем мебошад. пас ҳусни оғоз мебахшед. бинандаҳои азиз, барнома озмуни телевизионии Зебосанам 2019 айни ҳол аз шаҳри Бохтари вилояти Хатлон манзури шумо гашта истодааст ва иштирокчии нахустини мо ки айни ҳол рӯи саҳна меравад Ширинбону ном дорад ва биёед ин лаҳза бо Ширин ҳамсӯҳбат мешавем ва аз ӯ пурсол мешавем ки чӣ ҳиссиёт айни ҳол ӯро фаро гирифта истодааст. қаблан шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. мегуфтед ки айни ҳол ба саҳна меравед, чӣ ҳиссиёт доред, аз ки ва ё аз чӣ дар ҳарос ҳастед? аз жюриҳо, аз аъзоёни ҳакамон ман дар ҳарос ҳастам. ба чӣ хотир? камтар тарс дорам. иштирокчи якумини озмуни Зебосанам 2019 дар шаҳри Бохтар вилояти Хатлон Турахонова Ширин, қадашон 1 метр 63 сантиметр, вазнашон 55 килограмм. Марамат, шумо 2 дақиқа вақт доред барои муаррифии худ. баъдан саволҳо аз тарафи ҳакамон мешаванд. Марамат. ассалому алайкум ҳакамонони олиқадр ва меҳмонони азиз, шуморо ба вилояти Хатлон шаҳри Бохтар хушомадед мегӯям. ман Турахонова Ширин дар лицеи давлатии рақами 1 шаҳри Бохтар дар синфи 9 таҳсил мекунам. ман ба он мақсад ба ин озмун омадам ки то ки ҷойҳои намоёнро ишғол намудад, боз ҳам Тоҷикистони худамонро боз ҳам баландтар бардорам. мақсад аз иштирок дар ин озмун шумо наистед ки барои ҷойҳои беҳтаринро интихоб кардан ва ватанамро дар ҷаҳон муаррифӣ кардан аст. ба фикри шумо имрӯз иштирокчиён бениҳоят зиёд ҳастанд. аз дигар иштирокчиён шумо чӣ гуна хосияти афзалиятнок доред, яъне бо чӣ фарқ мекунед ки шумо ҳатман бояд ки ғолиб бароед ва аъзои ҳакамон шуморо ба давраи дуюм гузаронанд? ман ҳунари пухтубас ва тайёр намудани хӯришҳо ва ғайраро дорам. шеър мехонед, шояд суруд мехонед, не? шеър мехонед? иҷозат бошад Марамат нишон диҳанд ҳунари худашон. Марамат. тоҷикистон ҳар канорай дилкушо, обҳои чашмасоронат шифо. ман ба васфат гуфтаам ҳамдумано, тоҷикистони маро нигаҳбон худо. Марамат, аъзои ҳакамон, фикрҳои шумо, ягон савол, ягон пешниҳод, ягон эрод. салому алайкум Ширинҷон. якум ин ки шартҳои озмун аз 18 то 28 сола. шумо ки синфи 9 мехонед, ҳоло барои ин озмун хеле ҷавон ҳастед ва хулосаи ман ҳамин ки
ранги сурх ин аз он шаҳодат медиҳад ки мопайкар ёрова ин қадар табашон хуб нест. яъне ки шумо аллакай ин нафар негуфтанд, розӣ нестанд. Марҳамат Руқия. ширинҷон хуш омадан ба ин озмун. ман фикр мекунам ки шумо ба ин озмун имрӯз он қадар омодагӣ надидед ва мебинам ки имрӯз бепардоз омадед ва он либоси зебое ки ба бар кардед бо пойафзоли шумо мувофиқат намекунад. хуб мешуд ки агар шумо дар ин сол боз ҳам беҳтару хубтар омодагӣ медидед, соли дигар ба ман боварӣ дорам ки шумо мегузаред, вале имрӯз не, мутаассифона. ман гуфтам ку маҳин ва билохира не. хуш, ба ҳар ҳол. марҳамат Офоқ. ташаккур. чун имрӯз ин гулдухтари зебо ширин моҳ ба инҷо ба ин озмун то ин андоза кироҳ ёфт, яъне ки қабул буд ки инҷо барои мо шеър бихонад ва аз ҳунарҳои худ чизе бигӯяд. чун устодон инҷо ҳарф гуфтанд, барои ман шеърхоният мақбул аст ва ман мехоҳам тугмачаи сабзро зер кунам. ин интихоби шумоаст. Кафко биё шумо як тугмачаи сабз. Аловиддин Абдуллоев. ширинҷон, суханрониятам бисёр ба мисли номат ширин буд, хуб буд. ман аз он писандам омадӣ барои ҷуръатат. ту нигоҳ накардӣ ки онҷо аз 18 бошад, ту омадӣ бо ҷуръат, яъне ки дар инҷо ҳунар шеър хондӣ, суханронӣ кардӣ. ин аллакай худаш як хислати мусбӣ, як паҳлӯи мусбӣ хислати туро гувоҳӣ медиҳад ва ман хеле шодам. аммо медонӣ духтарҷонам, ҳоло ҳама чӣ дар пеш аст. ту худат ҷавонӣ худаш як зебогӣ аст. ту на ба 16 қадам ниҳодӣ. ҳозир аз оне ки ман тугмачаи сабзро ҳам пахш кунам ё сурхро, аллакай 2 нафар ҳамкасбони мо ба ту як имконият доданд ки ту як таҳлилӣ кунӣ, як баро бибинӣ, бисанҷӣ. фурсат додам ба ту, муҳлат додам ба ту. пас роҳ афтода нашаву, ба ту комёбиҳо орзу мекунем. комёб бош, саломат бош. ман муваффақият хона ҳастам барои шумо Ширин. шумо воқеан зебо ҳастед, чӣ хеле гуфтанд ҷавон ҳастед. ман фикр мекунам ки соли оянда дар озмуни зебосанам 2020 метавонед ки иштирок кунед. имконият ҳаст. муваффақият хона ҳастем барои шумо. роҳ афтода нашавед. бинандаҳои азиз, иштирокчии навбатии мо ҳастанд Меҳрона, ки имрӯз дар озмуни зебосанам 2019 иштирок менаманд. каме ҳаяҷон дорам ва аз акаи муборис ҳам каме ҳаяҷон дорам, чунки бисёр шухрибат ҳастам. хуб, натарсед, наҳаросед, мубориз инсони хуб аст, ба шумо албатта ки кӯмак мекунад. муваффақият ба шумо. ташаккур. иштирокчии навбатии мо Назарова Меҳрона. қадашон 1 метру 64 сантиметр, вазнашон 51 килограмм. мегӯянд ки маҳорати ман ин шеърхонӣ ва ороиши мӯй мебошад. ассалому алайкум ҳакамон ва иштирокчиёни азиз. ман Назарова Меҳрона, хонандаи лисеи давлатии рақами 1 шаҳри Бохтар мебошам. ман мехостам ки ба шумо ҳозирдоштагон ва ҳакамони азиз тамоми хушиҳои зиндагиро орзумандам ва мехоҳам ки дар ин шаҳри Бохтар боз ҳам чунин озмунҳои бошукӯҳ сафашон зиёд гардад ва мо ҷавонон дар онҳо иштирок кунем. беҳтарин. ташаккур мекунам. дар ин ҷо шумо нависед ки рассом ҳастед, дуруст? шеърхонӣ доред, ороиши мӯй. ин ороиши мӯйро худатон кардед? бале. Аловиддин Абдуллоев метавонед ки ба ороиши мӯяшон нигоҳ кунед. кадом маҳорати худро имрӯз барои мо нишон медиҳед? шеърхониро ё ин ки рассомиро? ман мехостам ки ба шумо шеърхонӣ ва агар мумкин бошад орои муши худро, орои мӯй. мӯи киро оро медиҳед? ягон нафарро. хуш, марҳамат. аз шеърхонӣ оғоз мекунем. баъдан ман фикр мекунам ки ягон нафарро тасодуфӣ аз мобайни тамошобинон мо интихоб мекунем, вақт дода мешавад ва шумо ин нафарро ороиш медиҳед. марҳамат. аҷаб зебо ватан дорам, ба мисли модари ҷонам, ки номад ифтихори мост. ватан дорам, ватан дорам. аҳсан. кафко биёй шумо. акнун як нафар духтарак лозим аст барои ман аз мобайни тамошобинон. ки ҳастанд ки ороиши мӯяшон зебо набошад на он қадар? марҳамат. духтарон хоҳиш мекунам. марҳамат.
аз о якамон нигоҳ кунед 10 дақиқа вақт медиҳем барои омода кардан. Пас саҳна равед, вақт аст, мо баъдан шуморо даъват мекунем. омода шуд. Марҳамат, ороиши мо аст, метавонед ки давр занед як маротиба. Мана. Ин ороиши мое ки камтар наздиктар биёд. хуш. ман фикр мекунам ки сараввал бояд ки фикри худро баён кунанд ки ороиши мояшон чӣ гуна аст. бисёр хуб аст, лекин ҳамун духтарак бошад ё дигар духтарак. ин ҳамун духтарак аст. Кани мои сарда оро додан, на? шумо нафаҳмида истодаед ки мои сарашро оро додан ё ин ки не? Дар назарам ки бештара мояш хушрӯтар буда? Не, хеле зебо бошад. метавонед ки богузоред аллакай. Каме ба ман вақт дед. баробари ама марҳамат. руқия ростига баъди меҳрона камтар хом буд, бетайёрии ҷиддӣ омада. имрӯз мӯи сари худашонро пардоз накарданд. барои чӣ? муддат кӯтоҳ буд, вақт кӯтоҳ. бо ягон кор банд будед, машғул будед? омодагӣ медидед. омодагӣ медидеду вақтатон набуд барои суханҳоро омодагӣ медидед. суханонро омода мекардед. Амо ман кадом тӯкмаро пахш мекунанд, вале ба ҳар ҳол офоқ. марҳамат. хуб, ман хеле мутаассиф ҳастам имрӯз ки ҳамин қадар духтараҳои зебо ҷавон бе ягон тайёрӣ ба ин озмун омаданд. медонанд ки дар инҷа 10 шарт дошт ин озмун ва аз уҳдаи ягон шарташон ҳатто наметавонанд ки ба хубӣ бароянд. зебоӣ, ҳусн намегӯям, ман масалан эҷодкорӣ, санъаткориву малакаи сухан гуфтанам. боз мегӯям ки мутаассифам ки имрӯз ман ҳамин чиза на ҳис карда метавонам ва на дида. ҷавоби ман рад аст, не. мутаассифона мопайка. меҳронаҷон, ман бо хонум офоқ розиям. худат дар оянда чӣ ният дорӣ? яъне кадом касбро интихоб кардани ҳастӣ? касби судягӣ. беҳтарин. судя. беҳтарин. агар хонум судя бошад беҳтарин аст, вале фикр мекунам барои зебосанам ҳоло бениҳоят ҷавон ҳастӣ. агар ту ин касбро орзу дорӣ ва интихоб кардӣ, ту бояд ба ҳамин равия равӣ. баъди тӯкмачаи сурро зер кардан кори шумо умуман ҳал намешавад агар дар онҷо суд меҳрона бошад. ман барои шумо тафсили кафолат медиҳам ин чизро. сурх аст Аловиддин Абдулло. мутаассифона бо шумо хайру хуш мекунем меҳрона. роҳ афтода нашавед, омодагии хуб бинед. мо барои шумо муваффақият хон ҳастем. сипоси бепоён. мақсади иштирокатон дар ин озмун аз чӣ иборат аст? мақсади ман дар ин шурӯъ кардан ба мартабаи баланд расидан мебошад аз ягон чӣ ҳарос намонам. хуб, натарсед, наҳаросед. мо албатта боварӣ комил дорем ки шумо сазовори ҷои аввал мегардед. муваффақият. иштирокчии навбатии таҳти рақами 3 Мамадалиева Зилола. ин нафар қадашон 1 метру 67 сантиметр, вазнашон 47 килограмм. кафка биё шумо. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, меҳмонони олиқадр ва иштирокчиёни азиз. ман хонандаи литсеи давлатии рақами 1 шаҳри Бохтар мебошам. аввало шод аз он ҳастам ки чунин озмунҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо мегузарад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо сулҳу амонӣ ҳувайдост. дар чунин озмунҳо занҳои тоҷики мо на танҳо зебогии худ ва зебогии Тоҷикистонро, балки тамоми зебогии ҳунарҳои мардуми Тоҷикистонро метавонанд ба кулли ҷаҳон муаррифӣ кунанд. шумо нависед ки як ҳунар доред дар инҷо. ҳунари асосии шумо ин пазандагӣ аст. ва маҳораташ ин хӯриш тайёр кардан. нигоҳ кунед дӯстони азиз, ҳунараш ин пазандагӣ, маҳораташ бо ҳисоби 1-2-3 ёфтем хӯриш омода карда. ман медонам ки бисёри ҳамагон пазанда ҳастанд, ҳама катбоно аст. дузандагӣ аст ягон маҳсули коратон? не, иҷоба нест. иҷоба нест. ин куртае ки дар тан доред, ина худатон духтед ё ин ки бо ёрии ҳамун устодам ҳаминро духтем. ҳамин куртаро? бале. мана метавонед ки боодед. Зилола, ман барои чозидарам лаҷоби суханро ба худам кашидам гирифтаму барои он ки шумо бинед чӣ қадр шумо ҳусни зебо доред.
من میدونم که شما در هیجان هستید. وقتی که ما به دانشگاه دولتی صنعت داخل شدیم به شعبه اکتیاری و من بسیار کنجکاو بودم و به امتحان قبول در آمدم. یک دختره که بسیار هنرپیشه شناخته است، حتی عنوانی گرفته است، بسیار نقش‌های خوب بازیدن. از دهه که بود بعد شعرشون رو سر کردن خواندن. شعر خواندنش سر کردن، یک کرته چیتی گل‌های خرد خرد داشت در تنش. بعد در وقت شعرخوانیش با هیجان داده شده همون کرتهش آساسته بالا کرده با هر دست بالا کرده رفتن گرفت. من اولش که ناپرسیده با اونجا وارد شدم، چون دیدم حیران شدم. این همش از هیجان است. روسا میگن چون بلاسکوانه بسیار چی داشت، کرختی داشت. ما با شما امکانیت داده ایستادیم که شما معرفی کنید خودتان رو، هنرتان رو، بالای استعدادتان رو تا اینکه گذارید است. اکنون شما خوراک پخته میتوانید. شما مثلا مانتو پخته میتوانید. انا من 99 تا مانتو رو دوست میدارم. خدا نشون. خوش. یک نفسی چخور گیده. یعنی باز یکم شعر خونید. خوش بیاید من خوبتر از تکمچه رو پخش میکنیم با همین علاقه همش فهم است. یکان چیز دیگری اضافه کردن لازم نیست. برآمد. افق سرخ مپیکر یوروا خوش سبز ولی وقتی که سه سبز شد یک تا سرخ مبارز عذر میخواهم فکر میکنم شما از من عذر پرسیدید بله باری اول کافکوبیا شما رحمت عذر میخواهم باز یک بار دیگر فکر میکنم خانم افق سراسیمه شده فکر نکرد شما سراسیمه کردید از اوی حکمان رو هیچگاه در خجالت نمونید بگذار فکرشو نگوین بعد تکمچه رو زیر کنن خانم افق نفهمیده تکمچه سرخ رو زیر کرد فکر میکنم حوض عقیدهشون دیگر میشود و تکمچه سبز رو زیر میگن که از حسن لطیف نیست مردم از جوهر مردمی لطیف است وقتی که این زلالای زیبا اینقدر نام زیبا دارد حسن و نزاکت و همه چی را خداوند برای دخترک اهدا کرده است هدیه کرده است در همین رو برای ما مثل یک بازیگر می ایستد همون حسن همون زیبایی و لطافتی که خداوند داده است و امروز در همین آزمون اشتراک دادن همون به دیگران نمیتوانند نشان دهد من البته که تکمچه سرخ رو زیر میکنم یک چیز دیگر هست که وقتی که من خودم میدونم وقتی که صحنه میبروی یک ما تو بازیگر هستیم و هر یک صحنه و هر یک نمایش که ما بازی میکنیم در هیجان هستیم آفرین این دخترها که دلیرانه و این صحنه میبرویند در نزد حکمان در نزد اینقدر تماشابینان سخنرانی میکند این هم خیلی دشوار است فکر میکنم خوب من نمیدونم فکری خانم افق است ولی اگر امکان میبود من با زلاله امکانیت میدادم که با دویم آزمون گذرد مرحمت اگر شما توانید که فکری افق قدریان رو عوض کنید میتونید که با این نفر امکانیت دید اگر نه پس ما باید که خیر و خوش کنیم با زلاله من هم میتونم که میگن خواهی نشوی رسوا همرنگ جماعت باش من هم میتونم فکر خود رو عوض کنم در حالتی که زلاله برای من اقلا یک شعر در وصف وطن او خواننده یک لیسه هست که از آنجا همه شاعرها و ادیبا و عالما برآمدن اگر یک شعر در وصف تاجیکستان عزیز شهری باختر یا در وصف مادر هر چیزی بهترین افق سپاس بپویم برای شما شعر خواندن لازم است همگان شما رو انتظار هستم زیهی سرورم سروری احیاگرم حامی تاجیکستان امام علی رحمان کافکوبیا شما برای محمد علی و زلاله اشتراکچی ما این نفر به دوره دوم میگذارند ما شما رو صدقاً تبریک میکنیم احسن از کی و یا از چی در حراست؟ از جوری از اعضای حکمان؟ از اعضای حکمان برای چی؟ نمیدونم خب نترسید نه حراست ما باوری داریم که البته به سوالهای اعضای حکمان پاسخی درست گردانده میتوانید برای شما موفقیت میخواهیم مرحمت گذارید اشتراکچی نوبتی تحت رقم 4 حسین زاده شربانو کافکوبیا شما
қадашон 1 метру 63 сантиметр аст, вазнашон 40 килограмм. ин нафар аз шаҳри бохтар мебошанд. ҳунар, пазандагӣ, шерхонӣ. ассалому алайкум ҳакамони азиз ва меҳмонони олиқадр. ман ҳусейнзода шарбоно хонандаи синфи 9-уми литсеи давлати Ориона мебошам. аввало шод ҳастам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон чунин озмунҳо баргузор мегардад ва дар давлати мо сулҳу амонӣ ҳувайдо аст. сипоси бепоён барои шумо. кадом ҳунари худро имрӯз барои аъзои ҳакамон, барои тамошобинони мо нишон медиҳед? шерхонӣ. мараман. ватан ҷоне ки дар ҷони ману тӯст, ватан ноне ки дар хони ману тӯст, ватан оинаи оби зулол аст, ватан покии виҷдони ману тӯст. беҳтарин. шаҳрбоно, ман шуморо хеле хуб мешиносам. шумо бисёр фаъол ҳастед дар бисёр чорабиниҳое ки дар чӣ шаҳри бохтар мегузарад, чӣ масалан дар сатҳи вилоят мегузарад. шумо бисёр фаъол ҳастед дар шеърхонӣ. ман духтарӣ фаъол ҳастед. ман бори як духтариро медонистам ки барои вазнаш 2 кило намерасид, вай рафта 1,5 литр арсиколаро нӯшиду, бо ним литри дигар оби дигар ки 2 кило туғурӣ шавад. лекин ба шумо мушкил мешавад. шумо 40 кило вазн доред. тасаввур кунед, шумо анҷо шарти озмун аст 50 кило аст. шумо аллакай аз ин чиз каме намегузаред. аз ин ва синну солатонам каме мувофиқа надорад барои шарти озмун ба ин нигоҳ накарда. лекин ман мегӯям ки шумо бисёр тари зебо ҳастед, фаъол ҳастед ва ҷуръат пайдо кардед ки омадаед. вале мегӯям ки шартҳо озмун аминро талабот мекунад аз мо. тугмачаи ва ман барои ин тугмачаи сурхро пахшам кунам. ин барои шумо имконият аст. имконият барои оянда тайёр дидан, пухта расидан, вазн гирифтан. ман фикр мекунам баъд аз ин барнома ин нафар рост мераванд аз мағоза. не фақат гамбургеру чизбургер не. фақат гӯшбирён, қурутобу фатирмаска. фатирмаска беҳтарин. марамат. ранги сурх мутаассифона. руқия. рости гап бо як лутфу самимияти хоса сухан оғоз намудед. бисёр ширин сухан ҳастед, вале мутаассифона озмун аст. озмун шартҳои худро дорад, вале мутаассифона ман имрӯз барои шумо намегӯям. немегӯянд руқия пой муҳаммад. мутаассифона. марамат офоқ. шеърхониашон чӣ гуна буд? хеле хуб буд. ба он нигоҳ накарда ки ҳоло синашам барои шартҳои озмуни мо муносиб нест, қадашам агар лекин чеҳраи хеле зебои тоҷикона дорад, аслии тоҷикона ва сухандонию шеърхониашам мисли марвориде аз дарёи ақл аст. вале мегӯям ки роҳ афтода нашавӣ, зеро бо ин ҷасорату бо ин назокати шеърхонӣ ту дар оянда кӯшиш кун дар дигар озмунҳо ҷои аввалро ишғол кунӣ. ташаккур. марамат мопайкар. сипоси бепоён. 4 то сурхи маънои онро дорад ки шумо ба давраи дуюм нагузаштед. мутаассифона. мақсади ман дар ин озмун ин аст ки ман мехоҳам мартабаи худро баланд карда ва ба халқи худам хизмат карда ва номи Тоҷикистонро баланд баргардам. марҳамат гузаред. иштирокчии навбатии мо таҳти рақами 5 ҳайдарова мавлюда. қадашон 1 метру 70 сантиметр, 63 килограмм вазн дорад. марҳамат. ассалому алайкум ҳакамони азиз ва меҳмонони олиқадр. ман хонандаи литсеи давлатии Орионои шаҳри Бохтар Ҳайдарова Мавлуда мебошам ва ман хеле шод ҳастам ки дар Тоҷикистони мо хеле озмунҳо баргузор мегардад ва ман духтарони тоҷик, бонувони тоҷик бояд мо номи давлати худро, Тоҷикистонро бояд баланд бардорем. дар инҷо нависед ки шавқу ҳавас доред ба пухту паз. ин бисёр хуб. ҳунаратонам пазандагӣ, маҳорататон шеърхонӣ аст.
марҳамат кадоме ман фикр мекунам ки дар ин ҷози пухтупазро нишон дода намешавад шеър хондан лозим аст. тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту мекунам шукрона аз озарму аз озори ту аз ту ман сарват намехоҳам ватан ҳастӣ бас аст бо хасу ховрат баробар зиндагӣ кардан бас аст. сипоси бепоён мегӯям барои шумо. марҳамат аъзои ҳакамон метавонед ки фикру ақидаи худро баён кунед оиди иштирокчии навбатии мо ҳайдарова мавлуда. руқия мавлудаҷон хуш омадан ба ин озмон. рости гап ҳамон симои зебои тоҷиконаи шумо ҳамон қадду мавзуни шумо бисёр барои ман писанд омад, вале ҳамон пойафзоле ки имрӯз ба по кардед ҳеҷ ба ҳамон либоси атласи шумо мувофиқат намекунад ва ҳамон гестувони зебои худро як тоҷикона оро медодед, мебофтед ва як тоқӣ ба сар мекардед, бисёр ҳамзебо мешуд. аммо имрӯз шумо кадом сабз кафкубиёи шумо бисёр хуб. аловиддин абдуллоев. ман бисёр шаҳрамро дӯст медорам, шаҳри бохтаро, ва мавлударо хеле дар либоси зебо ҳам дидаам, чӣ дар наврӯзӣ ба ҳайфи муаррифӣ либосҳои миллӣ ҳунарнамоӣ кардан ва чӣ дар шаҳри норак ки дар он ҷо ҳам ҳунарнамоӣ кардан бисёр зебанда аст. як чеҳраи зебо ҳам доранд, агар каме боз пардозгарӣ кунанд ва каме боз ба ороиш аҳамият диҳанд. ва ман умед дорам ки дар марҳилаи дуюм ҳатман мавлуда иштирок карда ин паҳлӯҳое ки ҳаст ҳозир норасоӣ гуфтанд. медонед барои чӣ пояфзолашро озиди хел пасттар пӯшидааст? мавлуда худаш қомати баланд дорад ва дар синфашон чанд ҷавононе ҳастанд ки қадашон пасттаранд ва мавлуда намехоҳад ки масалан аз онҳо баландтар бошад. онҳоро намехоҳад ки нороҳат кунад, шарм доранд, намехоҳад ки сафи дугонаҳош кам шаванд. бисёр духтари зебо аст. ман ба шумо имконият медиҳам. саломат бошед. аловиддин абдуллоев ҳастанд ки шумо ба давраи дуюм гузаред. офоқ қодириён дар нигоҳи шаҳрбоно як шарми тоҷикона аст, як нозукии тоҷикона аст ва дар алфозаш низ, дар суханронияш низ як дури назмро метавон дид. як устоди хеле бузургвори ман мегуфтанд ки шам чӣ қадар баланд сӯзад, тез хомӯш мешавад. ва аз ҳамин ки имрӯз оҳиста оҳиста дар ҳама ҷодаҳое ки дар орзу дар қалби ту аст мехоҳӣ бирасӣ, ҳамин хел оромона, ҳамин нозукона ва ҳамин хел ширину бо шарму бо ҳаё қадам бигзор. ҳама орзуҳоят ба ту хоҳанд дастрас дошт. ташаккур. яъне сабз кафкубиёи шумо се то сабз аст. баҳои моҳпайкар ёрова баҳое аст ки ҳалкунанда аст ва ман фикр мекунам ки ин нафар чун ҳар вақта кори нек мекунанд. шояд агар имкон бошад ягон дугонаатон дӯстатон агар дар ҳамин толор бошад, як попӯшии баланд пӯшед. чанд аст андозаи пояфзол? 40. офоқ қодириён худи ҳозир аз пояфзоли худ маҳрум мешаванд. дӯстони азиз, озмуни махсус бо номи ки тезтар пояфзоли худро мекашад идома дорад дар телевизион ва иштирокчии мо офоқ қодириён ва ҳайдарова мавлуда. беҳтарин акнун навбати дуюми озмун аст ки тезтар пояфзолашро мепӯшад. як барои шумо ман мегӯям ай муборак пояфзоли нав барои мавлуда. офоқ дигар интизор нашавед ки шумо пояфзолро мегиред. мавлудаҷон насиб кунад рӯзаи хурсандӣ ба пӯшеда. бале анакнун мавлудаҷон оғуше буд ки онҷо хайрухуш бо пояфзол. ман хоҳиш дорам ки мавлуда қаду қоматата рост гирифта, ман ҳамин хе гирд, ман ҳамин давра ба гарду баъд ба назди баландгӯя биё. ташаккур. зебосанам ки ҳаст ин яъне қаду баст, ин роҳгардӣ, ин суханронӣ, ин чеҳраи зебо. шояд ба озмуни дуюм гузарӣ, шояд
дар озмуни дуюм бояд анамин появзоли баланд дошта бошӣ. Симоят хеле хуб аст. дар бохтар бисёр дӯст медорам. Филмҳои шуморо тамошо мекунам. аз он ҷумла Мавлудаам ва мо ҳам. бисёр мо шуморо интизор будем. хуш омадед ба бохтар. як қарсак барои мо пайда. ман ҳам мардуми бохтарро дӯст медорам ва ба духтарони бохтар гуфтаниам ки лутф кардан, меҳрубонӣ кардан. Гуфтаниам Мавлудаҷон, шумо ба даври дуюм асан мо сидқан табрик мекунем Ҳайдар ва Мавлударо. Кафкубиҳои пурмавҷи шумо. Мавлуда, салому алейкум. Бурудгар муборак бошад. Рӯҳия чӣ гуна аст? خوب است. ба ҳузури аъзои ҳакамон чӣ гуна буд? خیلی خوب بود. ҳаяҷон набуд дошта ягон хел? тарс, ҳис ягон хел? خب مبارک شما پایافزاری نو. شما پایافزاری صاحب پایافزاری نو شدید. با خودتون دادن؟ ها. برایم خیلی. باز پس میگیرن؟ بله حاضر میگیرم. муҳаббат аз нигоҳи шумо зебосанам бояд чӣ гуна бошад? از نگاه من زیبا سنم باید زیبا باشد و باید از هیچ چیز نترسد و به خود باوری داشته باشد. иштирокчии навбатии мо таҳти рақами 6 Давлатшоева Муҳаббат. қадашон 1 метру 63 сантиметр, вазнашонам 63 килограмм мебошад. ассалому алайкум ҳакамони гиромӣ ва чеҳраҳои шинохта. ман Давлатшоева Муҳаббат, хонандаи синфи даҳуми литсеи давлатии Ориёнои шаҳри Бохтар мебошам. даринҷо нависед ки шавқу ҳавас доред ба мутоилаи китоб, боз нависед шеърхонӣ, боз нависед пазандагӣ. кадоме аз ин маҳорат, ҳунарҳои худро метавонед ки худ ҳозир барои мо нишон диҳед? ман метавонам ҳозир шеърхонии худамро нишон диҳам. беҳтарин, маромад. чу дарё зарфишон бошад, то ватан зинда бошад. чу дарё зарфишон шуд мисраи ман, то ватан бошад. дилам бишкуфт монанди баҳорон, то ватан бошад. ватан ёбад таҷассум дар дили ҳар зарра чун хуршед. бемалол метавонед ки ба болотар бардоред қироат кардан, ҳеҷ гап не. алга ҳама фаҳмед. маромад, болотар бардоред хонед аз рӯи вай, ҳеҷ гап надорад. чу дарё зарфишон бошад. бардоред охи, биёед, ман хоҳед барои шумо дар ин ҷо гуфта истам, не? ягон шеъри дигарро хонед. шеъре ки шумо аз ёд медонед. توجی کم و لفظ من چو شکر باشد اجداد من از غزل سخنور باشد دارایی دیگران از سیم و زر است دارایی من زبانی مادر باشد. ана беҳтарин шеър, пурмазмун. акнун аъзои ҳакамон мегӯянд ки ин нафар ба даври дуюм мегузаранд ё ин ки не. агар ягон чиз илова карданӣ набошед, метавонед тугмачаҳоро пахш кунед, ман худам аллакай мефаҳмам. ранги сурх мопайкар ёрва не. маромад, офоқ. ранги сурх не. аловиддин абдуллоев. муҳаббатҷон, бихел ба чашмои муҳаббат ба тарафи мо нигоҳ накун. гап дар дили аъзои ҳакамот намесӯзад, вале ман чӣ гуфтанистам муҳаббатҷон? аллакай як худатан дар ин ҷо муаррифӣ кардан, инам бояд хушбахтист. ҳазорон духтарони мо орзу доранд ки дар ин барномаи зебосанам иштирок кунанд. ту аллакай иштирок кардӣ дар марҳилаи якум, аллакай туро мебинанд, муаррифӣ кардӣ. аммо афсус ки каме омодагии хуб надидӣ, ё ин ки вақтат нарасид, ё ки вақт кам буд, имконият набуд. ва фикр мекунам ки ҳеҷ гап нест. тайёриҳо дар пеша, шеърро ҳам аз худ мекунӣ. ту боз ягон ҳунари дигам дорӣ? ин нафар китоб хонданро дӯст медорад. китоб хондан пухту пас шеърхонӣ чӣ хеле кардем мубориҷон ки муҳаббат дар гап монд. ман ё ин ки ду нафаре ки тугмаи сурхро зер кардам. не ин парво надорад. тугмаи сурх ҳеҷ гап неаст. ҳеҷ гап нест. ин ҳоли охири кор нест. ҳол дар пеш роҳи сабзро интизор аст, роҳи сафед ин мешавад. лекин омодагият каме моро дар хиҷолат монд ки онҳо маҷбур шуданд ҳамкасбони ман тугмаи сурхро пахш кунанд.
برای تو از این رو افتاده نشو برای کار با تو آمادگیت رو خوب بین این آزمون باوری دارم با دستگیری توجی کریستال هر سال برگزار میگردد زیبا سنم من خیلی امید دارم این رو انتظار هستم بسیار چونی سخنانی خوب و رنگی سرخ هیچ گمی متاسفانم مرحمت رقیه محبت جان شما رو افتاده نشوید در همه آزمون ها یکی غالب میبراید دیگری مغلوب و من گمان میکنم که تا سال دیگر شما با تیاری جدی میبیایید به این آزمون لیکن سیمای به حد سیمای دختری تاجیکانه دارن زیبا هستید محبت غمگین نشوید عموما ضعیف نشوید این آزمونی است که من فکر میکنم چون این آزمون ها زیاد میشن اگر مخصوصا در زیبا سنم خواهید میتونید که سال آینده بیایید اشتراک کنید متاسفانه اون چیزی که حکمان گفتند و اون باهایی که برای شما گذاشتند این باهای نیایی است و این چیز رو یگان طور عوض کرده نمیشود سپاس به پایان برای شما بیاید محبت رو با کفک بیاید پرماوچ گسل میکنیم سپاس برای شما غمگین نشوید الان شما رو با برنامه خوش آمدید میگویم که از نگاه شما زیبا سنم باید چگونه باشد زیبا سنم باید قدی رسو داشته باشد چهره زیبا داشته باشد و اینچنین خوش سخن باشد خب تشکر زیاد با کدام مقصد در این آزمون امروز شرکت می‌ورزید مقصدم یعنی که سنجیدنی هنر خود خب برای شما موفقیت می‌خواهیم مرحمت گذارید اشتراکچی نوبتی ما تحتی رقمی 7 میرزویوا شکرона قدشون 1 متر و 60 سانتیمتر وزنشون 50 کیلوگرم می باشد شغل دوست داشته این نفر رویگی است استقبال میگیریم مرحمت ассалому алайкум ҳозирини иззатманд ҳакамони гиромӣ ва чеҳраҳои шинохта ман мирзоева шукрона донишҷӯи курси дуюми донишгоҳи давлатии шаҳри бохтар ба номи носири хусрав ташаккури зиёд шумо нависед ки дар инҷо шуғли дӯст доштаи шумо ин ровигӣ аст бале дар бисёр маҳфилҳо аллакай ровӣ шудед ё ин ки ин як ҳавас аст ҳавас ягон бор ровигӣ накардаед яъне дар чорабиниҳое ки дар мактаб мегузарондем кардам хушбеҳ тасаввур мекунем ки шумо ровии имрӯза чорабинӣ ман оистакак ба як тараф мегузарам биёед ба ҷои ман микрофонро гиред ва метавонед ки танҳо гӯед ки ин озмуни зебосанам дар вилояти хатлон шаҳри бохтар мо оғоз мекунем марҳамат кафку биё шумо ассалому алайкум тамошобинони азиз ин озмуни зебосанам аст дар шаҳри бохтар инак барномаро шурӯъ мекунем аҳсан кафку биё шумо ташаккур мекунам барои шумо барои иштирок гуфтанд ки ороиш додани мӯй ҳунарашон аст баъдан хӯрокпазӣ шерхонӣ кадом маҳоратро худи ҳозир мехоҳед ки бубинед ана ҳамон пойафзолатонро мекашидед ман мехостам қадашро чен кунам ин нафар нависанд ки қадашон 1 метру 60 сантиметр аст муопайкар фикр мекунанд ки шояд ки ягон сантиметр кам бошад не муопайкар фикр мекунанд ки шояд 161 бошад барои ман умед ба роҳ мебандам ки қадашон дар ҳақиқатам қадашон мана дар ҳақиқатам нигоҳ мекунем 1 метру 60 сантиметр аст аниқ муборизу аниқ 100%. Кафка биё шумо 1 метру 60 сантиметр дар ҳақиқатам ман фикр мекунам ки муопайкар аллакай дигар савол надорам ва ҳатман бояд ки тукмачаи сабзро зер кунанд руқия шукронаҷон хуш омадан ман ба шумо як савол дорам ҳамин худи зебосанам ба ҷуз аз қомати рассо чашмони шаҳло гесӯи дароз боз чӣ чизҳоро бояд доро бошад ҳунарҳо дошта бошад масалан ҳунари дузандагӣ пухту паст боз хушсухан хуш тукмачаро метавонед ки зер кунед сабз ҳаст кафка биё шумо шукронаҷон қабл аз он ки як ман фикрамро бад интихоб кунам яъне тукмачаи сабз ё сурх як ҳамеша устодамон ҳунарпешаи халқи тоҷикистон майрам исоева
یک گپ رو با ما تکرار به تکرار میگفتن، ما پیکر رو خاطر رسان میکنم که میگفتن که آموزگاران که اینقدر ما ملت زیبا هستیم تاجیکان، همینطور نه؟ ما اخت زیبا هستیم همینطور نه؟ بله زیبا هستیم. فقط کمی از خواهران و دختران من که در اینجا اشتراک میکنن خواهش میکردم که کمی مسئولیت داشته باشن، یعنی آمادگی بینن، تیاری بینن. همون خورد و خوراک شما تیار میکنید میبیارید به نزد پدرتون آینده شوهرتون، هم تو شوربای خالی نمیبرید که شما حتما کم در کبوتی ریزه کرده ولکش به میمانید، نه شوربای زیبا میدید، یا که هم قروتو با همون کبوتی و بوزیب و انواع چیزهای زیبا میدید. همونش ما همین آمادگی بینیدنی، آمادگی پیشنهاد کردنی، نه تنها خوراک، پیشنهاد کردنی خودم در سخنرانی هم، در مثلا نمودی ظاهری هم. لیکن شما رو دم که شما آمادگی دارید، دیدگی هستید، خوب است، لیکن باز بیشتر این مسئولیت کلان است. شاید آینده باز یک زینه دیگر میشود، یک مرحله دیگر میشود. ما تاجیکستان رو معرفی میکنیم، آمادگی دیدن در کار است. حاضر باشد برای شما و پاهای شما سبز. بهترین علوالدین عبداللهیف راضی هستند که شما به دوره دوم گذارید، رقیه راضی هستند و افاق مرحمت. شکرانه. من میخواستم که اول یک شعر قرائت کنید، چون من شاعر هستم، میخوام در برابر خود نفری رو بینم و برایش همون برگ سبز زیر کنم که سزاوار باشه. غزل از استاد بدیل. در طریق عشق کس را رهبری در کار نیست، خانه آینه را بام و دری در کار نیست، می کشد قلابی جذب عشق سوی دم بدم، بسمل شوق تو هم بال و پری در کار نیست. کی بود شیرازه در جوی. تشکر. احسن. رنگی سبز است. مرحمت با پیکر. شاید که همه این زیبایی رو شاید که از یک نفر ویران کند با پورگی. همه چیز شدنش ممکن. راستش نمیدونم چی گویم، هم ها هم نه. یعنی من فکر میکنم که وقتی که شما 50 به 50 هستید، در اینجا باید که کمک سوپرمن لازم است و این نفر در نزد شما هستند. شاید کمک جنتلمن لازم باشه. میتوان تگمچه سبز رو پخش کنم، ولی با یک شرط، با شرطی که در دوری دوم من نمیدونم اعضای حکمان رو چنان در حیرت مونی که از همون تگمچه پخش کردگی من پشیمون نشوم. یعنی که این باهای شما قرض است. بله. بهترین. کردیت رو گرفتید، میتونید که کلمه رحمت رو استفاده برید و بعداً با پس صحنه روید. تشکر زیاد به شما. رحمت. کفکوبی شما با اشتراکچی نوبتی ما که به دوره دوم گذاشتند و میخوریم در شهر دوشنبه. سپاس به پایان دارشون میتونید که روید. در اونجا همکار ما باریدین صبوری شما رو انتظار هستند. شکرانه مبارک باشد. روحیت چگونه است؟ راستی خیلی خرسند هستم. من خودم باور نداشتم که میگذرم. خیلی خرسند هستم. از کدام حساب باور نداشتید که میگذرید؟ راستی از حکمان کمی در حراس بودم. خب قبل از اشتراک که در حالت اشتراک؟ خب در حالت اشتراک هم بود. خب تو با اینجا اومدن از خود باور داشتید؟ اونقدر بسیاری بد نه. با کدام خاطر؟ خاطر میترسم که با یعنی به سوالی که آنها میدهند جواب میدهم یا اینکه نه. اشتراکچی تحت رقم 9 رحیم و ملیکه قدشون 1 متر 70 سانتی متر، وزنشون 51 کیلوگرم، هنرشون پخت و پز می باشد، مهارت شیرخوانی. مرحمت 2 دقیقه وقت میتونید که خود رو معرفی کنید با اعضای حکمان با تماشابینان ما. سلامی خود را به اعضای حکمان و تماشابینان میرسانم. من رحیم و منیژه، خواننده صنف 11 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 8 شهر باختر می باشم. سببی در این آزمون اشتراک کردن من خود را سنجیدن می باشد. شما در اینجا نویسید که شوق و هوس یعنی خوبی شما این ورزش است. با کدام نمودی ورزش مشغول میشوید؟ والیبال. والیبال. بهترین دختره که ورزشگر. باری اول چنین اشتراکچی است در آزمون ما. کفکوبی شما. مرحمت اعضای حکمان. بخیر از شغل والیبال باز چه هنر دارید؟ هنرهای بافندگی. شما گفتید که من با این آزمون اومدم که خود رو بسنجم. از کدام جهت؟ غالب شدن.
قدر چند منیجه؟ 1.70. бале 1.70. خیلی من نمیدونم با من منیجه یعنی آن همون تبسمی گویم شرمگینانه دخترانه‌اش مخفول شد. شاید من توگمچه سبز رو زیر کنم برای منیجه جون. بهترین توگمچه سبز از موفقر یوروا. حالا تسخیر نکرده است این دختر مرا. بغیر از آن که من مثلا میگم من افق قادریان، من ورزشگر، من این خیر کی به من باور میکند؟ من داننده شعر، من شیرین سخن. یک تا شعر خونید ملیکا. قامتی شمشادی مادر، خانه آبادی مادر، بحری فرزندان غنیمت، دستی دعای مادر. بهترین. دوام دید. دیگر شعر خونید. سلام ای هموطن، ای نوری دیده، سلام ای میلتی فرهنگ دیده، سلامی ماست پیکی دوستانه، سرود است و نشاط است و ترانه. بهترین. گپ بشون. افق. دو تا سبز بهترین. من اگر از یک تای دیگر سبز شد من به شما گفتم میتونم که ملیکا شاید که ما در دوشنبه با شما والیبال بازی کنیم. مرحمت رقیه. منیجه جان برآمد امروزه شما مرا عموما قانع نکرد. شما چند زبان میدونید؟ زبان تاجیکی و زبان انگلیسی. بهترین کنی با زبان انگلیسی یگان شعر یا درباره خود یگان مصرع یگان چی میگفته خوبتر بشه. My dear mommy, I love you very much. I want you to be happy on the 8th of March. خرسکای شما. ولی به هر حال من حالی فکر میکنم و دیانی که استاد بها گذارد. من نگاه کنید. ورزشگر، زباندان، قد و قامت هست. مرحمت علایالدین عبداللهی فکرش میخوایم که فهمیم. شما بسیار یک ستاره گرم دارید و من به شما امکانیت میدم که شما به دور دیگر گذارید لیکن با جرأت‌تر باشید. بهترین کپکپی شما 3 تا سبز. مرحمت رقیه میتونید که توگمه رو پخش کنید و ما اکنون میفهمیم که رحیم و ملیکا با دوره دویومی آزمون زیبا صنم 2019 میگذرند. تبریک. اکنون انیق والیبال بازی بکنیم. خب چه خبر روحیه باور داشتید که به دوره دوم میگذارید؟ نه من باور نداشتم که به دوره دوم میگذارم. به کدام خاطر؟ برای اون که من اولین بار در این آزمون اشتراک کردم. در همین گونه چهاربینی ها بار اول است که اشتراک میکنید؟ بله بار اولش است. پیشنهادی کی بود اشتراک کردن تو در این لایحه آزمون جمهوری؟ این پیشنهاد آموزگاری من بود. خب معلومات؟ بله. پیشنهاد کردن که در آزمون زیبا صنم 2019 اشتراک کنید. بله. بعد تو راضی شدی اشتراک کردی؟ بله. و مخالف شدم. بعد دوره دوم راه خط گرفتی؟ بله. اشتراکچی ما تحت رقم 10 مدینه غلام حیدر، قدشون 1 متر و 60 سانتی متر، وزنشون 48 کیلوگرم می باشد. میگن که مهارت من این شعرخوانی است، شوق و هوسشون ورزش. استقبال میگیریم. مرحمت مدینه. سلام درود خود را به اعضای حکمان، به چهره‌های شناخته تلویزیونی و به کل تالار میرسانم. من خواننده صنف 11 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 8 شهر باختر می باشم. من مدینه غلام حیدر. بهترین. کدام نمودی ورزش؟ کدام نوع ورزش است که شما؟ باکس. باکس. علایالدین عبداللهی شما میتونید که توگمچه سبز رو با طور اتوماتیک زیر کنید. ما با طور اتوماتیک توگمچه سبز رو پخش میکنیم. چون که جاغ حالا برای ما در کار است. جاغ چهره در کار است. بهترین علاقه یک سبز هست. میتونید گوید که اکنون من گوشتینگیر دویم سبز هم میشد باز یگان دیگری حالا میکنید. میتونید که برای ما یگان اصول رو نشون دید من. مثلا اصولی از همه بهتر وقتی که به حریف خود ضربه باید زنی در بیخ گوش نبود. من مبارز در نزدم. با گفت خمان با تکلیک. در مبارز همین اصول نشان داده میتونید که نشان دید. فقط نزنید مرا. اگر زدن باشد علایالدین عبداللهی از مردی پرقوت با قوت جنتلمن باز. من باید که دو نشر دیگری برنامه رو باید با پورگی به اتمام رسونم. شاید بعد از اون 2 هفته وقت است که میتونم که در بیمار خوش.
хуб фаҳмондӣ маълум аст ки варзишгар аст ва машқи бокс мекунад. Мадина, барои чӣ шумо инҷо омадед? ба фикри ман зан духтари тоҷик ин худ пур аз пурҳунарӣ, пур аз ҳунарманд аст. Масалан, ҳар шахс, ҳар як нафар худ ҳунар дорад, ба ҳунари худ сайқал медиҳад, бо ҳунари худ маъруф мешавад. Масалан, худи шумо бонуи пурҳунар дар ҳама филмҳо. Мадинаҷон, ман мехостам ки ана ҳамон гестҳои худатонро як бор мекушодед. Ман медидам мӯи дарози шумо то чӣ андоза аст. боз нигоҳ кунед, дар ҷо тоқӣ аст. Мисли пештар буд ку дар филмҳое ки дар давраи иттиҳоди шӯравӣ буданд. Фикр мекунам ин хеле беҳтар аст, не? Бисёр хуб. бале, ҳам ҷавонтар метобӣ, ҳам чеҳраи хандон, табассуми хушрӯ. Хуб, варзишгар, боз бокс, боз дар озмуни зебосанам. барои шумо ҳам ҷоғи поён докунам аз хонатон маълум ки дар кор аст ҳоло. Ва ман ба Мадина муваффақият мехоҳам ва ба даври дуюм иҷозат метиҳам ки гузарад, вале боз ҳам бо як шарт. Шарте ки дар даври дуюм дар ҳақиқат ман намедонам, ҳакамонро бояд дар ҳайрат гузорӣ. аҳсан, кафкобиҳои шумо ду сабз аллакай ҳаст. Офоқ, марҳамат. ман мехостам бифаҳмам ки боз чӣ ҳунар дорӣ. Масалан, субҳ вақте ки баланд шеър мехонад ин нафар боз. аз хоб баланд мешавӣ, масалан дар хона ба чӣ кор машғулӣ? Ҳамин кадом ҳунарат дили модари тара тасхир кардааст? ҳар як духтари тоҷик бояд асосан пухтупаз кори хона, аз уҳдаи кори хона баромада тавонад. Фикр мекунам ҳамаи духтарони тоҷик аз уҳдаи ин кор баромада метавонанд, ки манам яке аз онҳо мебошам. Ташаккур, барояд муваффақият хоҳам. ман намедонам ҳатто чӣ гӯям. беҳтарин. аҳсан, як қарсаки баланд, дӯстони азиз. рухия? Мадина, саҳна буромадан ба мисли як офтоби хандонрӯяк омадан, саҳнаро гарм кардан. аҳсан, офарин. дар ҳақиқат гулдухтарони мо бояд роҳнамову роҳбар ва азизи ҳар як хонадон бошад. ман шумо ба не гуфта наметонам, шумо мегузаред. беҳтарин. Мадина, мушт канед. ман шуморо табрик мекунам. Сидхан, кафкубиҳои шумо ба давраи дуюм гузаштед. ва мехӯрем дар шаҳри Душанбе. шуморо бештар дастгирӣ кардам ба он хотире ки шумо ҳамчун зебосанами боксёр ҳастед ва медонед аввалин мулоқоте ки дар риштаи бокс, яъне ки ҳарифон бо якдигар вомехӯранд, медонед чӣ ҳастанд? چی است؟ اولا همین در رشته بوکس باید حریف اول با همون حریفش همچون دست دهد، دست شناسایی، بعدا با مسابقه میتواند حریف خود دست شناسایی میدونید چی خیلی هستن؟ بله. خب باید نگاه رو درست کنن؟ بله. اول باید با نگاه بترسونن حریف رو، نه؟ اول به شرطی که حریف ترسد، اوکی. حریف نترسد با چی؟ خب این من حریف شما. من از نگاه شما عموما نترسیدم. خدا کنه که در دور دوم تمام زیباسانمان از نگاه های شما در رقابت بترسن. اشتراکچی ما تحت رقم 11 халифаева Мадина мебошанд. қадашон 1 метру 6 сантиметр аст. мегӯянд ки шавқу ҳавас доранд ба пухтупази ширинӣ. мақсади асосӣ ғолиб омадан. истиқбол мегирем халифаева Мадина. кафкубиҳои шумо. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳакамон. ман халифаева Мадина, хонандаи мактаби миёнаи умумии рақами 6 шаҳри Бохтар мебошам. хуш, маҳорататон рақс навистаед дар ин ҷо. агар имконият тиед рақс кунанд ё ин ки дигар маҳоратаи худро нишон медиҳед? кадом маҳоратро? фақат рақс? марҳамат, метавонанд ки дар ин ҷо 1 дақиқа вақт дода мешавад. марҳамат, сурудро омода кунед, ман хоҳиш мекунам.
باد گلزار چکنی غنچه ташаккури зиёд мегӯем барои Мадина, сипоси бепоён барои шумо, барои рақс. Аъзои Акамон аллакай метавонед ки фикру ақидаи худро баён кунед ва ҳамзамон баҳогузорӣ намоед. Мадина, шумо гуфтед ки маҳорат рақс гуфта, яъне чиро дар назар доред шумо? Ман ҳам маҳорати рақс дорам. ҳама маҳорати рақс доранд. Рақс вақте ки мусиқиро мешунавӣ, бояд дар ана ҳамон мусиқӣ, дар ана ҳамон суханҳо ту мисли ман намедонам парвоз кунӣ, ҳис кунӣ. шумо ҳозир маҳорат не, рақси оддӣ буд, рақсе ки ҳама мекунанд. Ва ҳозир тугмачаи сурх, марамат офоқ. Мадина шеър мехоне? суруд, шеър ё ки синф чанд мехоне? 11 ро буд кардам. хатм кардӣ? бале. кадом фанро дӯст медорӣ? информатикаро. забону адабиёт, таърих хичо нестам. хуб. мутаассифона марамат руқия метавонед ки тугмачаро пахш кунед. Мадинаҷон, шумо ба ин озмон умуман бе тайёрӣ омадед. ман бисёр хоҳиш мекардам ки он духтарон ки баъди Мадина рӯи саҳна мебиёянд камтарак бо омодагии хуб он тарсу ҳаяҷонро аз худ дур кунанд. мо аъзои ҳакамон он қадар аъзои ҳакамони сахтгир ҳам нестем, вале мутаассифона қонеъ карда натонистем. хуш, тугмаи сурхро зер кардан руқияи бой муҳаммад ва аловиддин абдуллоев. Ташаккур мегӯем барои шумо, барои иштирок. Метавонед соли оянда биёед иштирок кунед, омодагии хуб бинед. муваффақият хон ҳастем барои шумо. чӣ ҳиссиёт айни ҳол шуморо фаро гирифта истодааст? камтарак тарсува. аз ки ва ё аз чӣ? аз ҳакамон. барои чӣ аз ҳакамон метарсед? ба хотири он ки бори нахустааст ки ман ба саҳна мебароям. дар чунин озмунҳо ширкат меварзед? бале. ба шумо муваффақият мехоҳем. марҳамат. Каримова Марҷона Раҳматшоевна, қадашон 1 метр 60 сантиметр, вазнашон 40 килограмм. ҳунарашон ороиш додани мӯй мебошад. шавқ ҳавас доранд ба кору бори хона. аввало саломи худамро ба ҳакамон ва ба тамошобинон мерасонам. ман Каримова Марҷона хонандаи синфи 11 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 6 таҳсил мекунам. дар ин ҷо навистед ки шавқ ҳавас доред ба кору бори хона. махсусан ба чӣ, ба кадом кор? ман чунин хобиро бори аввал бибинам. рӯбучини хона. рӯбучини хонаро дӯст медоштанд. дӯстони азиз, агар он нафар пурсад ки хоби ту чӣ аст, шуғли дӯстдоштаи чӣ аст? рӯбучини хона. бовар кунед фақат. тамом. хуш, ягон маҳорати дигар, ҳунари дигар доред? дар ин ҷо ороиш додани мӯй навистед, мӯи худатонро худатон ороиш додаед. бале, марҳамат. аъзои Акамон метавонед ки фикри худро баён кунед. рӯбучини хона инро ҳама ба фикрам духтарҳо, занҳо, кадбонҳои хона метавонанд. боз чӣ ҳунар доред? ман ҳам баъзан вақт мекунам дар хона рӯбучи. боз пухтупаз, дузандагӣ, тамом. нонпазӣ, пухтупаз, ҳамин нонпазӣ, дузандагӣ, ҳамаи ин маълум. офарин, аҳсан ба шумо. аммо ман ҳамчун аъзои ҳакамон мехоҳам ки Марҷона бо шеърхонӣ, бо суруд, ман намедонам чӣ истеъдоде доред ки ман бубинаму мафтуни шумо шавам. шеър хонда метавонам. марҳамат. хатлони бузург ҷои абармардон аст. сарвари мо эмомалӣ раҳмон аст. куртаи чакан дар тӯю дар маъракаҳо маҳсули дастибонуи хатлон аст. Марҷона, ман мехоҳам аз наздик шуморо бубинам. хуш. духтари хеле хушрӯй аст, яъне чеҳрааш тоҷикона аст, вале ан ҳамон қаламкашиҳое ки болои чашмаш аст, ман аз он норозӣ ҳастам. қалам бояд намекашиданд? бале, ман мехоҳам табиати худододи ӯро бубинам, симои тозаи ӯро бубинам. агар имкон бошад, агар ҳакамон бо ман розӣ бошанд, ман мехоҳам Марҷона рафта ана ҳамон қалами худро покиза кунад. яъне ки тоза карда биям. беҳтарин. мо баъд богузорӣ мекунед.
марҳамат биёед, ман хоҳиш мекунам. бад не марҳамат анакунун бубинед беана ҳамон қалам беана ҳамон ороише ки мекунанд бисёр духтарҳои ҷавон алалхусус инқадар симои зебо дорӣ. ман ба марҷона муваффақият хоҳонам ва тугмачаи сабзро пахш мекунам. беҳтарин, аллакай як тугмачаи сабз ҳаст ва марҷона бениҳоят ба як гӯям шинохтаи дунё Моника Белучи. чеҳрааш хеле монанд аст, ба ҷавонии ӯ монанд аст. шояд барои ҳамин ман гуфтам ки ана ҳамон қаламро аз рӯяш пок кунад ва он чеҳраи бениҳоят ки маро ҳамчун ҳакам мафтун кард. ташаккур мегӯям барои шумо. марҳамат офоқ метавонед ки фикри худро баён кунед. мехостам ки ботина низ дар вуҷудаш як зебоӣ дошта бошад ки дар давоми дигар марҳилаҳои озмун сазовори ҷои беҳтарин гардад. ташаккур, муваффақият ба шумо. ва розигӣ медиҳед. беҳтарин розигӣ аст аз тарафи офоқ қодириён. бояд ки руқия ва баъдан аловиддин абдуллоев баодиям. марҷонаҷон, ман ба як шарт тугмаи сабзро зер мекунам. агар дар озмуни даври дуюм ки дар шаҳри душанбе баргузор мешавад, шумо бо як омодагии ҷиддӣ бо тамоми шартҳои озмуне ки мо инҷо масалан дар низомнома дорем тайёрӣ дида ба озмун мебиёед. тугмачаи сабз 3 та шуд аллакай ва ин аз чӣ шавод? Аз он шавод 4 та шуд аллакай. Ин аз он шаводат медиҳад ки 100% шумо ба давраи дуюми озмуни зебосанам 2019 гузаштед. Табрик шуморо вомехӯрем дар душанбе. муваффақият, омодагӣ боз ҳам хубтар, боз ҳам беҳтар дидан лозим аст, зеро ки ман фикр мекунам ки дар душанбе зебосанамҳо бениҳоят зиёд мешаванд аз ҳама минтақаҳо ва ин метавонад ки то як андоза на танҳо озмуни зебоӣ, балки муҳорибаи сол ҳам шавад. иштирокчии навбатии мо Фирӯза ёдгорӣ мебошад. қадашон 1 метру 61 сантиметр, вазнашон 50 килограмм мебошад. маҳорати сурудхонӣ ва шеърхонӣ доранд. то ин ҷониб дар ягон озмуни зебоӣ иштирок накарданд. Фирӯза ёдгорӣ, истиқбол мегирем. салому дуруди бе поёни худро ба кулли нишастагони ин маҳфил, яъне ба аъзои ҳакамон мерасонам. ман шуморо ба шаҳри бохтар хушомадед, нури дида, тоҷ бар сар мегӯям. ман Фирӯзаи ёдгорӣ ҳастам. марҳамат, дар ин ҷо нестед ки шумо суруд хонда метавонед ва ҳамзамон шеър қироат мекунед, дуруст? биёд ин нафар суруд хонанд, зеро ки мо чунон шеърро бисёр хондан имрӯз мо мехоҳем ки суруд гӯш кунем. мешавад? марҳамат. های پودینای لبی اب خیالت کردم های تو یار داشتایی به یار خیالت کردم های تو یار داشتایی ای ما پناه می داشتایی های یک بوسه عاشقی را دوست می داشتایی های تو یار داشتایی ای ما پناه می داشتایی های یک بوسه عاشقی را دوست می داشتایی های سر تا سری یاله ها گلی لاله دمید های کرتای یار مثلی گلی لاله درید های مردم میگن کرتای یار چی درید انا جانو انا کشیدم و کشیدم و درید انا جانو انا کشیدم و کشیدم سپاس. اینجا گفتم که یک پارچه میخونم، یک پارچه یک سرود شد. این مثل همون چی شد؟ ما یک مادر کم پیران سال اینترویو گرفتیم. بعد گفت که یک دو مصرع حق میخوانم، گفتم خواند یک 15 دقیقه خواند. بعد آخر گفت که علامو ما تازه کردم. فیروزه هم بفکرم خیلی علاموش تازه کرده با حتی شما از کمان اگر خود یگان استعداد دیگر رو ببینیم، اگر تونید که دکمه ها رو پخش کنید. علاقه شما صحنه رو دیدگی هستید، معلوم. شما علاقه تجربه این خیلی بوی داری در نسبت به اون دخترانی که نورنگ نیالک بودن و بر اومدند و دست و پا خورده بودند و شما رقص زیبا هم میکردید در یادم است. چند سال هستید؟ 23. 23؟
ҷавонӣ ҳоли нарафтааст. не гап дар сари он аст ки пардозгариаш бениҳоят зиёд аст ва аз сину соли худаш калон метавад. агар ки мебуд бе ҳамин ороиш меомадед беҳтар мешуд ва он румолбандию он ёлое ки овезон аст барои ман қабул нест. афсӯс. руқия бе муҳокима ман тугмаи сурхро зер мекунам. тугмаи сурх руқияи бой муҳаммад ва офоқ сабз ҳаст. барои чӣ сурх шавад боз? фирӯзаҷон, чеҳраат хеле зебо аст, либосҳои шинами зебои тоҷикона дорӣ. тарзи сурудхониятам хеле хушу гуворо аст барои ман. чӣ хеле ки инҷа муаллимаи азиз гуфтан як камтарак рангу борат зиёдтар аст. фикр мекунам ки дар дигар озмунҳо ҳатман даст боло мешавӣ, вале ман тугмаи сабзро зер мекунам. барои ман хеле мақбул аст, ҳам рафтор, ҳам суханронӣ, ҳам чеҳра. ташаккури зиёд. ду тугмаи сабз, ду тугмаи сурх. бале, муваффақият. хуб, саломат бошед. иштирокчии навбатии мо қосимова гулрухсор. қадашон 1 метр 60 сантиметр мебошад, вазнашон бошад 46 килограмм. ин нафар таҷрибаи иштирок дар озмунҳои рақсӣ доранд ва маҳорати хуби раққосагӣ доранд. боз марҳамат. ассалому алайкум дӯстон ва меҳмонони гиромӣ, шуморо ба шаҳри бохта хайрамақдам мегӯям. ман донишҷӯи курси 3 қосимова гулрухсор. имрӯз шумо ба фикри ман мехоҳед ки рақс нишон диҳед, дуруст намедам ман бошад? агар имконият бошад. имконият дорем, 1 дақиқа вақт медиҳем, мусиқиро омода мекунанд. марҳамат, ман хоҳиш мекунам аз коргардони овоз. دلبری نازنین قدر است زیبنده تو را لباس اطلس ای دلبری نازنین قدر است زیبنده تو را لباس اطلس جانانه من فقط توی بس چشمک زده من به سوی هر کس جانانه من فقط توی بس چشمک زده من به سوی هر کس. تشکر زیاد. کافکوبی شما برای رقصی قاسم و گلرخسار و اکنون اعضای حکمان باید که بهادیان و فکرهای خود را بهادیان. در حقیقت من چون سفیدی بر موی میرسد باز بیشتر تجربه پیدا میشود و درک میکنی که در حقیقت اینقدر منبع و سرچشمه و الهام در این زنها برای ما در همه جوده، چی در ایجاد چی در تصویر. ای خدا اینقدر ما را خدا دوست داشت که میخواد یک معجزه آفرید، فرشته آفرید به مثل زنها. شما قدر معجزه اید. تو هم دخترم اینجوری یک معجزه به اختیارت باشد و بسیار رقص زیبا کردی، لباس زیبا داری در تن و من انتخابم رو کردم. سلامت باش. тугмачаи сабз беҳтарин. офоқ аллакай зер кардан тугмачаи сабзро, ду тугмачаи сабз шуд яку як бора. ин аз он шаҳодат мед ки шумо бисёр писанд омадаед ба аъзои ҳакамони мо. марҳамат руқия. аҳсан офарин, ба ман бисёр рақси шумо писанд омад. ман низ дар баробари устодон тугмаи сабзро зер мекунам. се тугмаи сабз ва мопайкар ёрова акнун бояд ки баҳои худро гузорам. гулрухсор чанд сол ҳастед? 20. омӯзгор ҳастед аллакай? ҷавон. омӯзгори ҷавон. омӯзгори ҷавон. хуб кадом фан ҳаст? фанни ҷавонӣ аст муаллима. кадом фанро хусуси таърих, аммо ҳоло бошад ҳамчун созмони талабагӣ кор ва фаъолият карда истодам. бо синфҳои ибтидоӣ ё ин ки аз синфи 1 то синфи 11. беҳтарин. мехостам ки ана ҳамон гесои худро сар диҳед.
шояд ки мӯйҳо сунъӣ бошад. часпонда бошанд шояд. Ман Барои намедонам. ҳавай Худ озир мефаҳмам. гесоятонро кушоед. Хош. Ана. Ана минтал. Гулрухсор бо ана ҳамон нозукӣ рақсатонро дидам. Бо ана ҳамон табассуме ки маро ҳувайдо кард. Дар даври дуюм боз ҳам яъне ба як рақс не як ман намедонам чӣ шуғле пайдо мекунед чӣ мо ҳакамонро дар чӣ тааҷҷуб монда метавонед ана ҳамонро ман интизор ҳастам агар набошад агар нест вой бар ҳоли мо ҳакамон вой бар ҳоли шумо ва аловиддин тамом дигар ду нафари дигар сеюм нафар мо одамони аз ҳама хуб кафку биё шумо барои Қосимова Гулрухсор мо Сидхан шуморо табрик мекунем шумо ба давраи дуюм гузаштед гулрухсори воқеан ба мисли гул ҳамеша табассум мекунад механдад ва махсус ана ҳамин табассумҳои зебояш тавонист ки гулрухсорро хат бигирад ба даври дуюм ва чун хеле зебо рақсиданд ва ман мехоҳам бидонам ки гулрухсор ба даври дуюм ба пойтахт чӣ дастовезе мебарад бо рақси зебои нав ва ягон маҳорати дигар ки ягон гулдухтари дигар надошта бошад он ҳунарро хеле офарин ва ҳатман ки бозам табассумҳои нави 2020 бале албатта бо ин намешавад не ташаккури зиёд барои иштирокат идома дорад шоу озмони телевизионии зебосанам 2019 қайд кардан ба маврид аст ки ташкилкунандагони ин озмон ширкати ватании тоҷикристалл ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд иштирокчии навбатии мо аллакай омода ҳастанд ки ба саҳна бароянд ин нафар Каримова Комила мебошанд ки қадашон 1 метр 71 сантиметр вазнашон 51 килограмм мебошад истиқбол мегирем Комилахонро Комилаҷон чанд сол доред? 21 чӣ истеъдод доред? Ба ғайр аз пухту пазу ду зандагӣ ороиши мӯи сар рақс ороиши мӯи сар тамоман шуғли дӯстдоштаатон чист? шуғли дӯстдоштаам рақс ороиши мӯи сар хуб рақсашро мебинем рухия рости гап аввалин иштирокчи имрӯза ҳастанд комилаҷон ки бо тамоми нозукиҳо либоси чаканро ба бар кардан барои чӣ ки барои ман бисёр писанд омад аҳсан офарин дугмаи сабз ҳаст барои рухия ба пуррагӣ шумо писанд омадед давом метиҳем марҳамат офоқ метавонед ки фикри худро баён кунед ва тугмашаро пахш намоед фикри ман бале ман ҳам бо фикри нафаре ки як лаҳза пеш тавсифи ҳамин либоси милливу ҳамин ороишоту ҳамин чеҳраи тоҷиконаи духтари зеборо кардан манам розӣ ҳастам беҳтарин мо аллакай метавонем ки шуморо табрик кунем ба пуррагӣ устоди гиромӣ қадр комилаҷон бинед ки ози либоси зебои шумо ороишоти зебои шумо аз нуқра ки бисёр зебо аст ва ба шумо зебанда аст дар дили ҳар як ҳамкасбони маро аъзои ҳакамонро дар тасхир кард бештари онҳоро хай манам умед дорам аз моҳпайкари зебо ки вай касаме ба хулоса меоянд ва ози аллакай ва шогирди маро дастгирӣ руқия чунин гуфтанд воқам ҳарфҳои хуб гуфтанд ва манам нисбати шумо мегӯям омодагӣ бинед саломат бошед анамин тав комилаҷон агар ман негӯям шумо гирия мекунед аниқ дар кадом озмунҳо иштирок кардагӣ ҳастед маликаи наврӯз садранги чакан дар чакомаи гесу будед рақс карда будед чӣ буд намоиши сару либос намоиши сару либос барое ки ман дар он ҷо шуморо дида будам
вақте ки ба саҳна баромад ман гуфтам дар чакомаи гесу иштирок кардагӣ буд. Комила ҷон, тугмачаи сабзро пахш мекунам. мо Сидхан табрик мекунем Каримова ва Комиларо ин нафар ба даври дуюми озмуни зебо санам гузаштанд. Сидхан табрик. مبارک باشد. تشکر زیاد. خب کمی در هیجان هستید. هستم، بله. خب چگونه بهاگذاری چگونه بود؟ عادلانه بود و سخت بود، دشوار بود، چی خیلی؟ دشوار هم بود و از طرف حکمانان بهاگذاری شدم. به دور دوم راه یافتم. مینداری خود را به اعضای حکمان شرکت تاج کریستال رساندنیم که کاملا باور داشتید که شما به دور دوم راه میافتید؟ نه. باور نداشتید؟ نه. به کدام خاطر از چی میترسید؟ از چی ناباوریتون از کدام مرا بود؟ فرا گرفته بود. иштирокчии навбати мо Саломова Муниса, духтари қадбаланд, қадашон 1.75 сантиметр, пухту паст, ороиши мӯй, дизайнери либос. Як қарсак занем. Хуш. ин либосе ки ба бар намудед, ин дизайнашро худатон фикр кардед. Худатон беҳтарин. Як қарсак занем, марамат. ассалому алайкум меҳмонони дуру наздик ва ҳакамони оли қадр аз он шудам ки дар ин озмун иштирок мекунам. Ман Салома Муниса, хонандаи лицеи рақами 1 шаҳри Левакан мебошам. Муниса, метавонед ба назди ман биёед? Муниса ҷон, чанд сола ҳастед шумо? 18? خیلی خوب. من توگمچه سبز رو پخش میکنم. احسن. ما تبریک میکنیم مرامت. موی سرت در اینجا یکم موندگی است نه؟ نه چونکه من این نمود آرایش رو در شوخی ها استفاده بردگی هستم. ولی با تو کامیابی موفقیت آرزو مندم. رحمت. مرامت روکیا. سبز بهترین افق میتونید که زیر کنید، میتونید که فکری خود رو بیان کنید. ما توگمچه سبز رو زیر میکنیم. بهترین با انا همین دور سالوم و مونیسا با دوری دویومی озмуни зебосанам 2019 роҳат ёфтанд. Табрик. тамошобинони азиз, дар охири барномаи имрӯза ба ин сана даъват мекунем бо таронаи зебо ва ҷазоб ҳунарпешаи халқи Тоҷикистон Муҳаммад Али Аюбиро истиқбол мегирем.
شهرمان شرفه های جوی تو دل برده است آبشار موی تو دل برده است چیز گفتگوی مرغان چمن لحن گفتگوی تو دل برده است چیز گفتگوی مرغان چمن لحن گفتگوی تو دل برده است آبشار موی تو دل برده است پختسی روی تو دل برده است پختسی روی تو دل برده است مهدی ابرویت نیابم مصره مهدی ابرویت نیابم مصره مصره ابروی تو دل برده است آبشار موی تو دل برده است پختسی روی تو دل برده است бо ҳамин нашри сеюми барномаи зебосанам 2019 дар вилояти хатлон шаҳри бохтар ба итмом мерасад. имрӯз шабнам иштирокчиён воқеан ҳам зиёд буданд. имрӯз ғам буд, шодӣ буд, гирья буд, ҳатто як лаҳзае буд ки Аловдин Абдуллоевро 3 нафара ҳамла карданд ва билохира ин ҳамаи чиз ба итмом расид, зеро ки ин озмун аст ва як нафар ғолиб мешавад, нафари дигар мағлуб мешавад. ман фикр мекунам ки танҳо беҳтаринҳо ба давраи дуюми озмуни зебосанам 2019 рохат меёбанд. бале мубориз ва гуфтанам ки духтарони мо қавиироданд, муборизанд ва боварӣ дорем ки ба дастовардҳои хубе низ ноил мегарданд ва ба даври дигар низ рохат мегиранд. мо дар бораи ғаму гиряю шодию ханда гап задем ва як нуқтаи муҳими дигарро бояд иброз намоем ки ҳамзамон буданд боксёрҳо, нафароне ки волейбол бозӣ мекунанд. ман фикр мекунам ки дар нашри дигари барномаи мо ки аз шаҳри бохтар вилояти хатлон идома меёбад, боз ҳам чеҳраҳои нав, боз ҳам нафароне ки маҳорату ҳунари ғайриёдӣ доранд зиёд мегарданд. бинандаҳои азиз, ногуфта намонад ки дар шаҳри хуҷанд мубориз ба ман муроҷиат карда гуфтанд ки ту наметавонид дар озмуни зебосанам 2019 ширкат варзӣ, зеро 1 сантиметр қадад намерасад. вале чун имрӯз ман дар озмун дидам духтарони аз 160 сантиметр қадашон кӯтоҳтар низ буд иштирок намуданд ва хуб ба ҳар ҳол озмун аст ва ман кӯшиш мекунам дар даври минбаъда низ бар қасди гапи мубориз ширкат мекунам дар ин озмун ва фикр мекунам ки ба суолҳои аъзоёни ҳакамон ҷавоб дода метавонам. барои он ки шабнам ту иштирок кунӣ, сараввал ман барои ту ду тавсияи хуб дорам. сараввал ту бояд пошнаи баландпошӣ, яъне ки каблукҳои баланд бошад, барои он ки ба озмун гузарӣ. дуюми он ки нафароне ки қадашон аз 1 метру 6 сантиметр паст буд, онҳо ба давраи дуюм рохат наёфтанд. сеюм ин ки ту робии ин барнома ҳастӣ. ва мехӯрем рӯзҳои наздик. тамошобинони азиз, хайр.